Пояи сулҳу амонӣ дӯстист, лаззати ишқу ҷавонӣ дӯстист. Дӯстӣ моро ба ҳам наздик кард, офтоби зиндагонӣ дӯстист. Салому дуруди пур аз меҳри мо нисори якояки шумо буд, ҳаводорон ва дӯстдорони барномаҳои телевизиони Симо. Инак пахши навбатии барномаи маърифативу иттилоотии донишманд аст манзури шумо. Хотиррасон менамоем, ки барномаи мазкурро ҷиҳати роҳандозӣ намудан ва омода сохтани донишҷӯён ба озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат» ва «Тоҷикистон ватани азизи ман» хостем бо ҳамкорӣ бо Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ин барномаро роҳандозӣ намоем. Барномаи навбатӣ бошад дар Маркази амрикоии омӯзиши забонҳои англисӣ дар назди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сабт гардида истодааст. Дар барномаи навбатии мо донишҷӯён ҳузур доранд аз Коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент ва Муассисаи давлатии таълимӣ Коллеҷи тиббии шаҳр. Сараввал ман кулли шуморо, ки ба ин барнома барои фаҳмидани дониши худ, озмоиши дониши худ ва рақобат бо ҳам ҷамъ омадаед, шодбош мегӯям ва аз сардорони дастаҳо хоҳиш менамудам дастаи худро муаррифӣ намоед ва номи дастаи худро пешниҳод созед. Марҳамат, аз Коллеҷи омӯзгорӣ оғоз мекунем. Ба ҳар чӣ бӯи ватан медиҳад салом, салом, ба ҳар ки ишқ ба мо медиҳад салом, салом, ба ҳар ки ҳамнафаси мо бувад дуруд, дуруд, ба ҳар ки гӯш ба мо медиҳад салом, салом. Ассалому алайкум, иштирокчиён ва ҳозирини гиромӣ. Имрӯз мо донишҷӯёни Коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент ба озмуни донишманд омадем, то ҳунару маҳорати худро бисанҷем. Мо тасмим гирифтаем, ки номи дастаамонро Хират гузорем ва шиори имрӯзаи мо дониш талабу бузургӣ омӯз. Аъзоёни дастаи мо аз 6 нафар иштирокчиён иборат мебошанд: Файзуллоева Ситора, Каримзода Баҳриддин, Ҳамрозода Шоҳида, Аслонзода Паймона, Юлдошев Ҷомӣ ва ман сардори даста Қурбонова Дилошо мебошам. Ба ҳамаи иштирокчиён бурдборӣ хоҳонам. Ассалом, эй мардуми бонангу ори ин диёр, ассалом, нури истиқлолу файзи бешумор. Бо садоқат бар сухан баҳри ватан бархостем. Ассалом, эй ҳамнавою ҳамфазою ҳамдиёр. Инак мо донишҷӯёни Коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ба номи Абуалӣ ибни Сино дар барномаи донишманд иштирок мекунем. Номи дастаи мо «Пайравони Сино» мебошад. Шиори мо саломатии миллат сарвати бебаҳост. Дар дастаи мо иштирок доранд 6 нафар донишҷӯён: Ҷумаев Анушервон, Каримова Шукрона, Мухторзода Ҷумагул, Додхоева Шаҳноза ва Фармонова Маҳҷабин ва ман Султонова Шодона. Ташаккури зиёд. Чӣ тавре шумо худ шоҳид гардидед, инҷо намояндагон аз Коллеҷи омӯзгории шаҳр бо номи дастаи Хират ва донишҷӯёни Коллеҷи тиббӣ бошад бо номи «Пайравони Сино» дар ин барнома бо ҳам рақобат меварзанд ва донишу малакаи худро меозмоянд. Инак ман шарти аввалини барномаро ба шумо ошно месозам. Шарти аввалини барномаи мо чунин аст, ки ман ба шумо яктои савол пешниҳод мекунам ва ба шумо 1 дақиқа фурсат дода мешавад. Дар ин 1 дақиқа шумо бо ҳам андеша мекунед. Ин кори гурӯҳӣ аст, аъзои гурӯҳ ва посухи дақиқро аз байни шумо метавонад як нафар ба мо пешниҳод созад. Агар шарти аввалини барнома ба шумо фаҳмо бошад, барномаро оғоз мекунем. Хуб, саволи аввалини барномаи имрӯза ба дастаи Хират, яъне донишҷӯёни Коллеҷи омӯзгорӣ аст. Хеле хуб мутаваҷҷеҳ бошед ба савол. Дар ибтидои асри 20 танҳо дар Бухоро чанд мадраса фаъолият дошт? Фурсати шумо фаро расид, метавонед бо ҳам андеша намоед. Чун мо медонем, асри 20 оғози асри нав гӯем ҳам мешавад. Дар он ҷо мадрасаҳои нав ба фаъолият шурӯъ намуда буд. Савол чунин аст, ки дар оғози асри 20 танҳо дар Бухоро зиёда аз чанд мадраса фаъолият дошт? Сардори даста аз дастаи Хирад ба ин савол кӣ посух мегӯяд? Мо ба хулосае омадем, ки ба ин савол аз дастаи мо Паймона ҷавоб медиҳад. Ҷавоби дастаи мо зиёда аз 16 мадраса. Шояд шумо нодуруст фаҳмидед ё саволи ман каме иштибоҳ буд. Ман гуфтам, чун асри 20 як асри навин буд, дар он ҷо хеле зиёд мадрасаҳо ба фаъолият оғоз намуданд, мадрасаҳои кӯҳна, мадрасаҳои нав. Шумо фикр мекунед, ки зиёда аз 16 то буд? Бухоро яке аз аморатҳои калонтарин буд. Ҷавоби охирини шумо? Ҷавоби охирини мо зиёда аз 57 то. Зиёда аз 57. Ҷавоби худро тағйир намедиҳед? Не. Ҷавоби шуморо қабул кардан наметавонем, зеро дар ибтидои асри 20 дар Бухоро зиёда аз 200 мадраса фаъолият дошт. Саволи навбатӣ ба дастаи пайравони Сино. Саволро мо кӯшиш намудем, ки каме вобаста ба ихтисоси худи шумо бошад, зеро шумо ҳар яке табибони оянда ҳастед. Саволро таваҷҷӯҳ намоед. Савол чунин аст: дандонҳо чанд хел мешаванд? Вақти шумо оғоз ёфт. Саволро бори дигар такрор мекунам: дандонҳо чанд хел мешаванд? Сардори даста, инҷо ҷавоби шуморо мешунавем. Мо аъзои гурӯҳ ба хулосае омадаем, ки ба ин савол Мухторзода Ҷумъагул ҷавоб медиҳад. Мо якҷоя бо гурӯҳ ба хулосае омадем, ки посухи ин савол 4 то мебошад. Яъне ки 4 хели дандонҳо мавҷуд аст. Шумо гуфта метавонед, ки кадом, агар 4 хел бошад, воқеан онҳоро номбар карда метавонед? Худи як дандон аз пеш, курсӣ ва ашкӣ иборат аст. Ашкӣ. Ба фикри ман ин ҷавоби шумо тахминӣ аст ё ин ки шумо аъзои гурӯҳ мутмаин ҳастед ба посухи худ? Бале. Мутмаин ҳастед? Бале. Агар ки шумо мутмаин бошед, ҷавоби шуморо қабул мекунем, вале мутаассифона ҷавоб нодуруст аст. Ҷавоб чунин аст, ки дандонҳо ду хел мешаванд: дандонҳои ширӣ ва дандонҳои доимӣ. Ташаккури зиёд. Саволи навбатӣ бошад ба дастаи шумо аст, дастаи Хирад. Таваҷҷӯҳ намоед. Номи аслӣ ё ин ки номи пурраи Гитлер чӣ буд? Савол аз фанни таърих аст. Саволро бори дигар такрор мекунам: номи пурраи Гитлер чист? Вақти шумо шурӯъ шуд. Агар ба фанни таърих назар афканем, касе нест, ки Гитлерро нашиносад. Инҷо ҳанӯз фурсати шумо боқӣ монда. Шояд каме дигар андеша менамудед. Дигар аз вақти хеш истифода намебаред. Бисёр хуб, посухро мешунавем. Мо ба хулосае омадем, ки ба ин савол ман худам ҷавоб мегардонам. Номи пурраи Гитлер Адолф Гитлер аст. Яъне Адолф. Адолф Гитлер. Шояд каме дигар андеша менамудед. Агар вақти худро сарфа мекардед, вақти худро то охир истифода мекардед, пурратар аз китоби фанни таърих номи пурраи Гитлер. Ба шумо каме мадад мерасонам. Ин чиз дар китобҳои фаннӣ, дар китоби адабиёт ҳам қайд гардидааст. Дар бораи Гитлер дар он ҷо низ навишта шудааст ва номи пурраи Гитлерро дар китоби адабиёт низ нашр сохтанд. Фақат ҳарф менависам ку А И Гитлер. А И Гитлер. Агар ки А И Гитлер бошад, пуррааш аз ин маълум, ки се нома будааст. А И Гитлер гуфтед шумо. Агар чунин бошад, пуррааш чӣ мешавад? Мехоҳам ба ин ҷавоб илова намоям. Номи пурраи Гитлер Адолф Иванович Гитлер мебошад. Шояд ки. Узри зиёд, вале Иванович ин аллакай тахаллуси русӣ аст. Ҷавоби охирин Адолф Гитлер. Ҷавоби шуморо қабул месозем, вале наметавонем ба шумо 10 хол бидиҳем. Метавонам инҷо ба шумо 5 хол бидиҳам, зеро шумо натавонистед ҷавобро то ба охир бигӯед. Ҷавоби аниқ бошад Шикелгрубер Адолф Гитлер аст. Гуфтед шумо се ном аст, вале номи севумро натавонистед пурра намоед. Таваҷҷӯҳ намоед, саволи навбатӣ ба дастаи пайравони Сино аст. Савол аз фанни адабиёт аст, савол дар бораи шоирон аст. Савол чунин аст. Аввалин шеъре ки Садриддин Айнӣ бо тахаллуси Айнӣ иншо намуд, кадом шеър буд ва он соли чанд навишта шудааст? Вақти шумо оғоз ёфт, ман саволро бори дигар такрор мекунам. Якумин шеъре ки устод Садриддин Айнӣ бо тахаллуси Айнӣ иншо намудааст, кадом сол буд ва он шеър чӣ ном дошт? Мо аъзои даста ба хулосае омадаем, ки ба ин савол Додхева Шаҳноза ҷавоб медиҳанд. Аввалин шеъре ки асосгузори адабиёти муосири тоҷик устод Садриддин Айнӣ бо тахаллуси Айнӣ эҷод намудааст, ин Гули сурх мебошад ва тахминан соли 1924. Соли 1924. Садриддин Айнӣ кадом сол ба дунё омада буд? Садриддин Айнӣ соли 1878 ба дунё омада, соли 1954 аз дунё гузаштааст. Ва шеъри Гули сурх кадом сол иншо шуд гуфтед? Тахминан соли 1924. Ҷавоби охирини шумо соли 1924 аст. 93. Посухи охиринро мешунавем. То соли 1993 тахаллусаш дига буд вая. Ҷавоби охирин аъзои даста. Ҷавоби охирин соли 1893. Соли 1893. Посухи шуморо низ қабул месозем, вале наметавонам бигӯям, ки он ба пуррагӣ дуруст аст. Воқеан Садриддин Айнӣ пеш аз он бо тахаллусҳои сифлӣ, ҷунунӣ, муҳтоҷӣ шеър иншо мекард ва шурӯъ аз соли 1895 бо ана ҳамон аввалин шеъри худ, ки шумо гуфтед, Гули сурх ном дошт, тахаллуси худро ба Айнӣ иваз намуда буд. Инҷо ба шумо низ 5 хол медиҳем. Саволи севуми бахши аввал ба дастаи Хирад аст. Ҳамагон шумо манораи Фаронсаро медонед. Манора Эфел ном дорад. Савол чунин аст: зинапояҳои манораи Эфел чӣ қадар аст? Саволро бори дигар такрор мекунам: зинапояҳои манораи Эфел чанд то ҳастанд? Вақти шумо оғоз гардид. Ба ин савол аз дастаи мо Баҳриддин ҷавоб медиҳад. Мо бо аъзоёни гурӯҳ ба як хулосае омадем, ки ҷавоби ин 6000 мебошад. 6000. Ин ҷавоб тахминӣ аст, чун ман гуфтам чор рақам аст, шумо ба хулосае омадед, ки 6000 бошад. Ё ин ки шумо ҷое хонда будед, шояд дар ҷое шунида будед? Тахминам хеле. Тахминӣ аст. Яъне ки шумо ба ин савол посухи дақиқ пешниҳод намуда наметавонед. Ин саволи охирини бахши аввал буд ба дастаи шумо. Шояд андеша менамоед, саволи худро тағйир медиҳед. Не. Ҷавоби охирин 6000 зинапоя дошт. Хуб, ҷавоби шумо қабул, вале посух нодуруст аст. Манораи Эфел, ки яке аз баландтарин манораҳо дар ҷаҳон аст, 1792 зинапоя дорад. Саволи охирини бахши аввал, яъне саволи севуми бахши аввал ба дастаи пайравони Сино аст. Мутаваҷҷеҳ бошед, саволро манзури шумо менамоям. Савол чунин аст: морҳо то чанд сол метавонанд бе хӯрок зиндагӣ намоянд? Фурсат фаро расид. Саволро бори дигар такрор менамоям. Савол чунин аст, ки морҳо то чанд сол метавонанд бе хӯрок зиндагӣ намоянд? Аз дастаи мо Фармонова Маҳҷабин посух медиҳам. Мо аъзои гурӯҳ ба хулосае омадем, ки мор 2 сол бехӯрок зиндагӣ карда метавонад. Яъне ки мор 2 сол метавонад бехӯрок зинда бошад, агар ки дар хоб ҳам бошад. Бале. Ҷавоби шумо 2 сол аст. Чунин аст? Бале. Агар ки камтар бошад ё ин ки сол зиёдтар бошад, мутмаин ҳастед, ки посухи шумо дуруст аст? Ҳамин тавр? Бале. Агар ки шумо мутмаин бошед, инҷо мутаассифона посухи шумо нодуруст аст ва мо наметавонем посухи шуморо қабул намуда ба шумо баҳогузорӣ намоем. Посухи дуруст бошад ин аст, ки морҳо то 3 сол метавонад бехӯрок зинда бошад. Тамошобинони азиз, чӣ тавре шумо худ шоҳид гардидед, имрӯз дастаи мо фаъол ҳастанд ва гарчанде ки посухҳоро дақиқ надонанд ҳам, кӯшиш менамоянд, ки посухҳои дақиқро дарёбанд. Ва ин буд бахши аввалини барномаи имрӯзаи Донишманд. Як кафкӯбӣ ба хотири ҳар ду гурӯҳ, зеро шумо бо ҳисоби мусовӣ ҳар ду гурӯҳ ҳам 5 холӣ ба даст доранд. Бахши навбатӣ бошад ин чунин аст, ки аз аъзои гурӯҳ 2 нафарӣ ба пеш мебароянд ва ман ба эшон як байт аз байти шоирони машҳур пешниҳод месозам, ки дар байт як калима гирифта шудааст ва бо шумо он байтро бо ёфтани ана ҳамун калима пурра месозед. Марҳамат, хоҳишмандӣ, 2 нафар ба пеш бароед. Байти аввалро ман ба дастаи пайравони Сино пешниҳод менамоям. Байт аз Саъдӣ аст, ки Саъдии бузургвор чунин гуфта: раёсат ба дасти касоне хатост, ки аз дасташон бар худост. Байтро бори дигар такрор месозам. Раёсат ба дасти касоне хатост, ки аз дасташон бар худост. Калимаи мобайнӣ гирифта шудааст. Байт ба шумо буд. Инҷо 2 посух баромад. Ҳамоне ё ин ки тавонӣ. Тавоне, ҳамоне. Кадомаш ба назари шумо дурусттар аст? Шумо кадомеро пешниҳоди мо месозед, ки мо онро қабул созем? Хайр, бошад тавоне. Бошад тавоне. Посух, яъне мутмаинем, ки тахминӣ аст. Байтро мебинем, ки Саъдӣ чӣ мегӯяд дар байт. Раёсат ба дасти касоне хатост, ки аз дасташон дастҳо бар худост. Посух дастҳо буд, ки шумо натавонистед онро пешниҳод созед. Байти навбатӣ ба шумо аст. Дар шеъри зи такрори сухан боке нест, зеро ки хуш ояд сухани ба такрор. Байт аз Носири Хусрав аст. Дар шеър зи такрори сухан боке нест, зеро ки хуш ояд сухане. Байт гирифта шудааст ба такрор. Чанд. Зеро ки хуш ояд сухане чанд ба такрор. Посухи шумо чанд аст? Шумо байтро аз ёд медонед, байтро аз худ кардаед ё ин ки тахминӣ? Ман гуфтам калима аз 4 ҳарф иборат аст. Шумо чунин посух додед. Не, байт бори аввал фаҳмидам. Бори аввал фаҳмидем. Байтро бошад инҷо мебинем чӣ навишта шудааст. Дар шеър зи такрори сухан боке нест, зеро ки хуш ояд сухани нағз ба такрор. Ин калима калимаи нағз буд, ки шумо ҷавоби онро натавонистед дарёбед. Байти навбатӣ ба шумо аст. Байт аз хонума Гулрухсор аст. Байтро қироат месозам. Аз ин дунёи ҷоҳилпарвари оқил, ба ҷуз оҳи парӣ намегирам. Байтро бори дигар такрор мекунам. Аз ин дунёи ҷоҳилпарвари оқил, ба ҷуз оҳи парӣ намегирам. Калима аз 4 ҳарф иборат аст. Ба фикри мо ин калима чизе мебошад. Яъне ба ҷуз оҳи парӣ чизе намегирам. Посухи шумо чизе аст. Мутмаинед? Мутмаинем. Агар ки шумо мутмаинед, пас байтро мебинем. Аз ин дунёи ҷоҳилпарвари оқил, ба ҷуз оҳи парӣ коҳе намебинам. Посух коҳе буд. Байти охирини бахши дуввум аст, ки ба дастаи Хират пешниҳод месозем. Байт аз Низоми Ганҷавӣ аст. Забон гарчи бошад чу оби зулол, зи такрор хезад малол. Бори дигар такрор месозам. Забон гарчи бошад чу оби зулол, Зи такрор хезад малол. Калимаи мобайнӣ гирифта шудааст. Калима аз 6 ҳарф иборат аст. Байт гуфтем аз Низоми Ганҷавист. Ба фикри ман чандон аст. Чандон. Мутмаинед ки чандон аст? Бисёр хуб. Агар ки ҷавоб чандон бошад, байтро мебинем. Забон гарчи бошад чу оби зулол, зи такрор хезад ғубори малол. Ин калима ғубор буд. Марҳамат, ба ҷойҳои худ мегузарем. Тамошобинони азиз, бори дигар хотиррасон менамоем, ки шумо барномаи телевизионии маърифативу иттилоотии Донишмандро аз телевизиони Симо аз маркази омӯзиши забонҳои англисӣ дар назди Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент тамошо намуда истодед. Ва гуфтем, дар барномаи мо донишҷӯён аз коллеҷи омӯзгорӣ ва ҳамзамон аз коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ҳузур доранд ва бо ҳам рақобат меварзанд. То инҷо ду бахши барномаи мо ба анҷом расид, вале ҳисоб ҳамоно 5-5 аст, ҳисоб мусовӣ аст. Ва мегузарем ба бахши навбатӣ ва бахши охирини барномаи имрӯза. Бахшро ба шумо мефаҳмонам. Дар ин бахши барнома ҳамагӣ ба ҳар яке аз даста яктои савол манзур мегардад, вале савол саволи мантиқӣ аст. Ба шумо 1 дақиқа фурсат дода мешавад. Шумо бо ҳам хеле хуб андеша менамоед, фикрҳои ҳамдигарро бо ҳам ҷамъ меоред ва посухи дақиқро, посухи мушаххасро ба мо пешниҳод месозед. Инҷо қайд месозам, ки гуфтем бахши охирин аст ва ин савол саволи ҳалкунанда аст. Ин саволҳо метавонад ғолиби имрӯзаи барномаи моро муайян созад. Агар ки шарти барнома ба шумо фаҳмо бошад, инҷо саволҳоро пешниҳод месозам. Саволи аввалин ба дастаи хирад аст. Шумо омода ҳастед? Бале. Савол гуфтам саволи мантиқӣ аст. Саволро мехонам. Одам дар ҷое нишаста аст, ки шумо дар он ҷо нишаста наметавонед, гарчанде ки он одам аз он ҷо хеста равад ҳам. Савол саволи мантиқӣ аст. Саволро бори дигар такрор месозам. Одам дар ҷое нишаста аст, ки шумо наметавонед дар он ҷо нишинед. Ба фикри аъзои дастаи мо, он одам дар столи рангкардагӣ нишастааст. Ва агар стол столи рангкарда бошад, яъне наврангкардагӣ, наврангкардагӣ, вай одам хест, чаро шумо наметавонед дар он ҷо нишаст? Барои он ки агар дар столи наврангкарда нишинем, ҳатман либос каме баъдтар меояд, вай ранг хушк мешавад аллакай ва шумо метавонед дар ҷои нишастаи вай бишинед. Ман гуфтам, чаро вай наметавонед шумо дар ҷои аъзоёни даста мехоҳанд илова намоянд. Марҳамат, иловаҳоро мешунавем. Ба фикри ман, ки ин ҳайкал мебошад. Ҳайкал чӣ қадр ҷош мехезад? Ҳайкал бо ягон таъмирот, ягон чиз аз байн Гуфтам, рафта шавад, мо агар ки ҳайкал бошад, бигзор ки шумо ана ҳамун манора ё ана ҳамун ҳайкалро, ки шумо гуфтед, аз ҷое ба ҷои дигар кӯчонидед. Ҳамин тавр вай аз ҷояш, пас чаро шумо наметавонед дар ҷои вай нишинед? Шумо метавонед раҳ гашта, шумо метавонед рафта. Ба фикри ман, одам дар расм нишастааст. Одам, магар одам дар расм менишинад? Бале, одаме ки дар одаме ки дар расм аст, вай расм аст, вай одам нест. Охи, дигар дар куҷо навиштед? Одам дар куҷо нишастааст ва чаро шумо наметавонед дар ҷои ӯ нишаста? Сардори даста, посухи охирин. Посухи охирини мо ин одам одам дар куҷо нишастааст? Дар курсии шикаста. Одам дар курсии шикаста нишаста ва агар ӯ хеста рафт, шумо наметавонед дар ҷои ӯ нишинед, зеро он курсӣ шикаста аст. Ҷавоб: одам дар болои зонуи шумо нишастааст. Тамошобинони азиз, саволи охирин ба дастаи пайравони Сино аст ва ин савол метавонад саволи ҳалкунандаи барномаи имрӯза бошад, зеро гуфтем бахш бахши охирин аст, савол саволи охирин аст. Саволро ба шумо пешниҳод месозам, мутаваҷҷеҳ бошед. Он чист, ки ба осонӣ метавонӣ онро аз замин бардорӣ, вале наметавонӣ онро ҳаво диҳӣ? Ҷавоби шуморо мешунавем. Аз дастаи мо Ҷумаев Анушервон ҷавоб медиҳанд. Мо бо аъзоёни даста ба хулоса омадем, ки посухи ин савол яъне ки қадам мебошад. Мо метавонем қадамро ба осонӣ аз замин бардорем, вале онро партофта наметавонем, ҳаво дода наметавонем. Яъне шумо метавонед қадами худро аз замин ба осонӣ боло бардоред ва наметавонед онро дур партоед. Замоне ки дар мактаб дарс мехондед, аз дарси тарбияи ҷисмонӣ ҷаҳидан буд ба масофаи муайян, дар он замон шумо метавонистед пойҳои худро, қадами худро ҷавоби бардоред? Худро каме тағйир медиҳем. Ба фикри ман ин пари паранда бошад, ки онро осонӣ аз замин мегириму баъдор партофта наметавонем. Партофта наметавонем. Дар ин ҷо мо ду Ба шумо ҷавоб каме дорем. кӯмак мерасонам, шумо ба ҷавоб наздик ҳастед. Охирин саволи ин барнома гуфтем, вале посух нодуруст аст. Посух ин пуфак аст. Пуфакро метавонӣ аз замин бардорӣ, вале онро наметавонӣ ба ҳаво ба ҷои дигар ба дур партоӣ. Инҷо бошад ба инҳо низ, яъне ба дастаи пайравони Сино низ наметавонем холгузорӣ намоем ва ҳамоно холҳо мусовӣ боқӣ монда. Ғолиби ин барнома муайян нагардид. Ба ин хотир иштирокчиёни азиз, ба шумо яктои дигар саволи мантиқӣ пешниҳод месозам. Ба гӯштингири номии Туркманистон ваъда доданд, ки агар ӯ дар мусобиқа ғолиб ояд, ба ӯ мошин ҳадя месозанд. Ӯ соҳиби мошин мегардад. Ин гӯштингир ба мусобиқа рафт ва дар мусобиқа ғолиб омад, вале натавонист соҳиби анамун ҷоизаи худ бигардад, натавонист автомобилро ба даст орад. Ба фикри шумо сабаб чист? Такрор мекунам. Ба гӯштингири номии Туркманистон ваъда доданд, ки агар ки дар мусобиқа ғолиб омад, ӯ ҳатман соҳиби мошин мегардад. Ӯ ба мусобиқа рафт ва ғолиб омад, вале натавонист мошинро бигирад, натавонист сазовори ан ҳамон мошин бигардад ё натавонист ҷоизаи худро бигирад. Чаро ӯ натавонист ҷоизаашро бигирад? Аввал инҳоро мешунавем, даст бардоштанд. Гуфтем савол саволи мантиқӣ аст. Савол ҷавоб бисёр осон. Боз такрор кардам, ки ӯ ғолиб омад, дар мусобиқа ғолиб омад, вале натавонист автомобили худро бигирад. Шояд ки ӯ сину солаш ба ҳамон ҳай кардани мошин намерасад. Шумо инҷо сабабро дар сину соли гӯштингир медонед. Ҷавоби дастаи пайравони Синоро мешунавем. Посухи шумо? Аз сабабе ки яъне ки сину соли он ба яъне ки рондани мошин намерасид, шаҳодатномаи ронандагӣ надошт, шояд ки мошинро рад карда, маблағи ҳамон мошин чӣ қадаре ки ҳаст, ҳамон маблағро гирифта бошад. Бисёр ҷавоб ҷавоби мантиқӣ аст. Ҳар кадоми аъзои даста мегӯянд, ба хотири оне ки сину солаш мутобиқат намекард, ба ӯ мошин надоданд. Вале мутаассифона аъзоёни гурӯҳ, ҷавоби ҳардуи шумо низ ғалат аст. Агар сину соли ӯ ба рондани мошин мутобиқат накунад, ӯ ҳеҷ гоҳ ба мусобиқа намеравад ва гӯштингири номии Туркманистон ҳисобида намешуд. Сабаби оне ки ӯ натавонист ан ҳамон ҷоизаи худро бигирад, натавонист соҳиби мошин бигардад, он буд ки муштзан пас аз чанд лаҳзаи мусобиқа ба ҳалокат расид. Ба хотири оне ки мо натавонистем бо як саволи иловагӣ ғолиби имрӯзаро муайян созем, бо розигии ҳар ду даста, бо розигии аҳли гурӯҳ, бо розигии иштирокчиён ба хулосае омадем, ки саволи дигар пешниҳод мегардад. Саволро мутаваҷҷеҳ бошед. Савол ин гуна аст. Хурдакак аст, ранги хокистаранг дорад, ба фил монандӣ дорад. Ин чиз чи аст? Аввалин шуда инҳо ҷавоби шумо муш аст. Посухи шумо низ? Ҷавоби мо низ муш мебошад. Саволро бори дигар такрор мекунам. Хурдакак аст, ранги хокистаранг дорад, ба фил монанд аст. Посухи ҳар ду гурӯҳ низ муш аст. Ҳар ду даста низ бо як овоз муш мегӯед. Мутаассифона ин ҷавоби шумо низ ғалат аст. Фил бача аст, фарзанди фил аст. Тамошобинони азиз, чӣ тавре шумо худ шоҳид гардидед, дар ин даври мусобиқа, дар ин барнома мо натавонистем ба ҳеҷ кадом аз иштирокчиён тӯҳфа бидиҳем, зеро ғолиб муайян нагардид ва ҳисоб ҳамоно мусовӣ 5-5 боқӣ монд. Ҳарчанд ки мо ба эшон ду саволи иловагӣ, саволҳои мантиқӣ пешниҳод кардем, ҳамоно ҳисоб ҳамон аст. Боке нест, шуморо табрик месозам, зеро омадан худ ба дар ин барнома ширкат варзидан як ғолибияти бузург аст. Ман умедбарон мекунам, ки ҳар яке шумо пас аз оне ки аз ин барнома рафтед, ин саволҳоро ҳатман меҷӯед ва посухи ин саволҳоро дар меёбед. Дар барномаҳои навбатӣ бошад, мо шуморо интизор ҳастем. Шумо дар барномаҳои дигари мо низ метавонед ширкат варзед ва ҳатман ғолиби даври дигар мегардед. Тамошобинони азиз, агар шумо низ мехоҳед дар барномаи мо ширкат биварзед, шумо низ мехоҳед донишу малакаи худро бисанҷед, шумо низ мехоҳед рақобат бинамоед, пас барномаи маърифативу иттилоотии Донишманд танҳо ва танҳо баҳри шумо аст. Бори дигар хотиррасон менамоем, ки дар имрӯза барномаи мо донишҷӯён аз коллеҷи омӯзгорӣ ва аз муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент иштирок доштанд. Ташаккури зиёд, ки шумо вақти худро дареғ надошта ба барномаи мо омадед ва бо ҳам рақобат намудед, бо ҳам дониши ҳамдигарро санҷидед. То барномаҳои дигар, азизон, хайр.